Телефон чӣ хеле дизайнаш? Як бор худтон баҳо битин. Телефон новобаста аз он ки буҷет не, лекин якчандта характерҳои хуб ай телефони пешинаша дорад. Лекин дизайнша бомба кардааст. Дизайнша вообще гап нест. Лучши вариант видеоро то охир тамошо кунед, ҳамаша дар давоми видео мефаҳмед. Салому алейкум дӯстон, рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Имрӯз хати шумо Умедҷон Техноблог, как всегда, ва обзори имрӯзаи мо дар бораи телефони буҷетни Redmi A3. Телефони Redmi A3 чӣ хел телефон, чӣ характеристика дорад, дар давоми видео ҳамаша мефаҳмед. Ба ҳамин хотир дар видео лайк монед, дар канал обуна шуда монед, мо бошад рафтем. Дӯстони азиз, имрӯз ак уже коробкара кушодагем, телефон дар даст мо, як тараф телефон мебинем. Аввал дар комплектация телефон чиҳо ҳаст. Коробкаш бошад телефони буҷетни буданаш уже аллакай нишон медиҳад, барои ки как обычни кушода мешавад. Коробкашам коробкаи арзонакай. Ва як чизра гуфта бигзарам дар давоми ҳамин видео, поколенияи серияи А дар компанияи Redmi недавно сар шид ва қариб 2 сол ё 3 сол мешавад ки Redmi A1 биромад, A2 биромад, ин бошад A3 ва телефони буҷетни реально телефонҳои буҷетни мебарорад ва аслан ин телефона мардум барои чӣ мехаранд? Нафарони ин телефон харидорӣ мекунанд ки именно барои имо, WhatsApp ва барои обычни корҳои рӯзмаррашон истифода бурдан мехаранд. Ва арзиши телефон бошад примерно дар бозор $100 меистад, плюс минус. Масалан ба рубл агар ҳисоб кунед 7000-8000 рубл меистад. И всё, касе ки мисол ҳамихали буҷет дар телефон харида медад, марҳамат телефони Redmi A3 обзор тамом шид. Короче, ёзи карот ки як информациятон додам, ана як дарш ёзи мерем ки телефона полни характеристикаша гаптон мезанам, чӣ намуд расветка дорад, чӣ намуд дизайн дорад, чӣ намуд комплектация дорад, ҳамаша як ба хубӣ мефаҳмем. Гуфти гапо дар давоми видео. Ва ҳозир боша нигоҳ кунед, телефон вақте мекушоед, дар дери хеле бумага қоғазак мебурад, дар дери пакетча як тараф мемонем ва дар дери комплектация мебинем ки чӯ дирка яра бинед чӣ калонай. Вообще тан ранги чен як чиай. Гуфти гапо объектив фотоаппарата размераш. Ва дар комплектация боша зарядник дорад, зарядник хати блокаш. И зарядники обычный, ягон хел бистра нестай, обычный зарядник дорад. Ва ҷои зарядникаш бошад USB Type-C 10 миллиампер. Масалан обычный чиза 10 ваттай, блокитанаш 10 ваттай, блокитанаш вообще иваз шудаги нест. Дар як чихебад, ад чихебад, адседа ҳамон хел зарядник ай. Фақат як ҷои фарқкунанда дорад ки дар ин телефон ҷои зарядникаш Type-C ай. Дар Redmi A1, A2 Plus, A1 Plus ҷои зарядникаш бошад ва телефонда буд микро. Ки микро зарядник дошт, зарядники пешина. Ва и навигарӣ кардааст, дар Redmi A3 бошад ҷои зарядникаша Type-C кардааст. Лекин масъалаи заряд доданаш хати ягон хел тез бистра ягон чи нест. Даже уно меши хати 18 ватта заряд мона мемон. Чо мекард ягон ҷош кам меши дохи. Обычный зарядник монда 10 ватта. Ва иҷара бошад симча барои симкарта бировардан. Ну бо чӣ дора иҷада? Так. Якчандта дига документация, якчанд қоғаз дига дар бораи телефон чӣ хел истифода бурданаш, чӣ хел истифода набурданаш. Телефони буҷетни ва бигем ки дар соли 2024 Redmi якум телефоне ки ба мардум пешниҳод кард, ки ай поколенияи 2024 якум телефон пешниҳод кардагиш и Redmi A3 буд. Ва Redmi A3 ай рӯи коробкаш агар ки аҳамият битен нигоҳ кунед. Дараҷаи нависонагаи Redmi A3 процессорш, камераш нишон даст ва телефоне ки дар дасти мо 4x128 гашай. Ва батарейкаш бошад 5000 мАч, отпечатки палец дар кнопкада гуфта иҷа хабар додааст ва Redmi A3. Дараҷаи нависонаги дисплеи экран, размери дисплеи экран 6,1 дюйм дисплей дошад, яъне ки дисплейш нисбат ба модели пешинара калонтар. Модели пешина агар хато накунам дисплейш 5,56 буд. 6,56 буд. Бо як бор худтон дар интернет метавонед ки бинед характеристикаша. То ҷое ки давид ма аст ҳамин хел буд. Барои ки стиклои A12 мешид навай телефон. Ва телефона худаш да агар бинед. Телефон дизайнаш бинед, дизайнаш багати метавад. Барои оне ки ин телефон дар категорияи телефонҳои буҷетни ин ҳамун дизайн хати пешниҳод кардага вообще дизайнаш бомбай. Ну дизайнаш вақте мебини пушташ глянсиви, бо болои глянсиви буданаш ин телефон бошад блестяж мекунад тарафи дахилаш ва ишо корпусш бошад квадратик. Квадратик ба маъное ки мисол телефона сабод наметавонед ки дар болои стол як ҷои ҳамворида рост мониша. Ва дизайнаш бошад ранг ба хотир вақте ки ман дизайни амира дидам дар назари ман яки ба хотири ман як телефон омад. Телефони Honor X9A ёки X9B. Ака X9B недавно набрал, лекин Honor X9A гуфтам ки вау, дизайнаш ай телефони Honor X9A дизидай. Лекин масъалаи камерош ранги ва камераи Honor X9A ба қувват неста, камераш обычный ай. Но дизайнаш монандай. Ай дури касе бинад намеяд ки дар дасти телефони ай ҳама буҷетни ай.
ва масъалаи характеристикаи телефон бошад. Дар рӯи экранаш ҳаракат дар як бумага нависондагӣ Redmi A3, дисплеи экран 6671 дюйм, 90 ГГц экран кор мекунад. Чӣ хел десен 90 ГГц кор мекунад. Двойной камера дорад. ки камераи асосии ин телефон 8 мегапиксел, камераи дигараш боша макро камера 0-100 2 мегапиксел ташкил мекунад. Батарейкаи телефон боша ранги обични дигар телефоно 5000 мАч. яъне ки батарейкаи телефон барои обични корои рӯзмарра истифода бурдан 8 соат то 12 соат мерасонад, гуфта дар сайтҳои худаш Xiaomi ҳамиза хабар додагӣ. ва отпечатки палец телефон боша дар кнопкаша. И ишо наисондааст мощный 8-ядерный процессор. Но масъалаи процессори ак мощный гуфта намешавад. Барои чӣ? Барои ки телефон яке аз телефонои буҷетни ҳисоб мешавад. Агар ки ба ёдтон бошад, ман дар ин канали худам видео бироварда будам, гуфтам ки телефонҳо ба се категория тақсим мешаванд. Аз телефонҳои буҷетни, стандарт ва игровой ёки флагман. И бошад ҳама телефонҳои буҷетни дохил мешаванд ҳамин категорияда. Ва телефонҳо чӣ ки дар аввали видео гуфтам, мардум фақат барои корои рӯзмаррашон обични истифода бурдан. Фақат WhatsApp гап задан, YouTube тамошо кардан и обични алио. Ва телефон бошад дар слоти сим-карташ ҳозир мебинед, чандта слоти сим-карта дорад. Телефонҳо бошад нигоҳ кунед, ҳозир мекушоем ҷои сим-карта дозаки телефона. ҷои сим-карта дохтани телефон бошад. Опа, маладес. Дар телефони буҷетни дутта ҷои сим-карта дорад. Сим-карта якум, сим-карта дуюм бо отдельно барои флеш-карта бошад ҷо мондагӣ. Яъне ки метавонед ки то флеш-картаи 512 гигабайта дар телефон ҷо кунед. И вообще-то супер. Телефони буҷетни ва касоне ки ҳаракати флеш-картаи мақсад микро истифода мебурдан то ин вақта ёки дар сихбор доранд ҳам хеле флеш-карта ва барои вайора пилусай. Асла ягон информатсияро барои айси ба осо перегидат кардан нағзай. Ва масъалаи телефон бошад, дар комплектасияш на чихол дорад, на пленка дароз дорад. Вайро отдельно харидорӣ мекунед. Агар ки харидорӣ карда хоҳед, медонед ки ба куҷо муроҷиат кунед. Телефон худшон конечно аст дар магазини мо ва чихол ва стеклошон дар магазини Realfon ёфтантон мумкин аст. Магазини мо бошад дар шаҳри Москва, метро Бутырский, 4 выход, торговый центр Зеленый. Ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экрани дестед, ҳамин рақамҳо агар муроҷиат кунед, оператор шуморо ҷавоб медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия ҳаст. Ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ҳам доставка бемалол кардантон мумкин. Ва омадан хоҳед адресҳои мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, 4 выход, торговый центр Зеленый. Мебинед худо хоҳад бачаҳо телефон чотка карда тургӣ карда метиҳатон. Ва масъалаи дизайни телефон агар гап занем, дизайниш да просто агар ки рӯи бал 1 то 5 баҳо бутем, ма 4 баҳо метиҳам. 4 баҳо метиҳам. Барои чӣ? Дар телефони буҷетни хе дизайни нормальни, дизайни чотка карда мардумда пешниҳод кардан, ин кори ҳар як компания ҳам нест. Ва ин се расветка қатъи мардумда пешниҳод карда як телефонора. Свети кабуте ки дар дасти ман дестем, ва ду расветкаи дигар свети сиёҳ дорад ва свети сабз. Сабз бошад эко кожа, чихаги дестен, кожаш масалан дар сурат худашам маълумай, светиш бошад необичный светай. Агар ҳозир дар магазин мо свети сабзш ки тамом шудааст, ба ҳамин хотир ман шумо свети кабутшо обзор кардам. Свети кабутшам необичный светай. ва ҳамин се расветка қатъи мардумро пешниҳод карда. Агар ки телефона свети сабзша харидорӣ кунӣ, чихол ба фикри ман дар кор нест. ва телефона хичай вақте гирон мекунед, чихаги дестен англиски гирон шудагӣ аст ва иҷа бошад настройка карда мегирем телефона. Россия, айсо бинем ки мо Россия вибр мекунем, барои ки мо дар Россия қарор дорем ҳозир. Если агар ки шумо дар Тоҷикистон бошед, Тоҷикистон гуфта настройка карда рафтан мегиренаш. ва иҷа бошад условиҳои телефона полни хай настройка карда мемонемаш. Телефон бошад, если честно, агар ки телефони A2 плюс хати ёки A2 қати ба ин телефон сравнировать кунем, если честно, A2 ҳаст ба телефони Redmi A3 ҳаст. Агар ҳар ду инро сравнировать кунем, хеле фарқия дорад. Ай поколение пешнаш, фарқшон хеле калонай. То ҷое ки ман дидестам, ман ин телефонро худам чанд бор ҷалкай дар продажа дорем, истифодаш бурдестем, дидестем қати мардум чӣ харидестан, отзиви мардума, ин телефон бениҳоят хубтарай. Ва нархи ин телефон агар гап занем, дар магазини мо дани момент нархи ҳамин Redmi A3 дар магазини мо дани момент аксия рафтеста, намедонем аксия то кай давом мекунад. Нархи 64 тагаш бошад 6500 рублай ва 120 тагаш бошад 7500 рублай. Агар ки шумо харидан хоҳед, ман тавсиятон медодам 120 тагаш харидор кунед, барои ки 64 кай мода рафт. Любой телефон, неважно кадом телефон харидор мекунед, 120 тагаш харидор кунед. Да, мумкин гуфтан то мумкин ки брат, ман чӣ мекунам 64 тагаша. 120 тагаша, ман 64-ам басай, ман ягон чиз скачат накунам, ягон чиз да телефон сохранӣ карда намонамуш. Да, конечно, рост мегӯй. Лекин вақте худаш 4 программа установка мекунӣ, WhatsApp, Telegram, Imo или что-то дигар добавить мекунӣ, уже ракаи ҳамон 64 гига пур мешавад. Вақте ки телефон вай программо пур шудан, памята мегиранд ва коркини телефонда зарар мерасонад ва нагрузка мешавад. Телефон худаш ку телефони ба қувват ки неста, вай программа памяти кам бо наоборот нагрузкаш мешавад.
баъм худи 128 харидорӣ кун, ин телефон бо бақувваттар кунад. Масъалаи экранаш бошад, чӣ хел дестен, экранаш IPS ай 720 ба 1280 пикселаш ва экран бошад 90 Гц кор мекунад. Яркости телефон бошад, уқа яркостиш баланд нестай, но 1400 нит ай. Уқа баланд яркост надорад ва агар ки барои корҳои рӯзмарра истифода бариша бениҳоят мешавад. Лекин барои бозӣ, барои бигем ки ягон вау камера ма тавсия наметем телефона. Именно барои одамое ки мисол якмаш барои падарка кардан харидорӣ мекунанд, ки барои падарка бисёриҳо мегӯянд ки чизи қимат харидорӣ намекунанд ва барои хонагиҳо равон кардан, мисол агар ки дар Россия бошӣ, агар гӯӣ ки мада телефон барои хонагиҳо, барои WhatsApp қати гап задан гӯӣ мешавад. ва ин хел бошад телефон коркунишин дидан мумкин камтар яркост баландтар буда пастарш кунам. Ина ма яркост пастар кунам, чтобы ки шумо да видно бошад. Ёк не. Ин хел телефон кор мекунад. Ин хел размери экранаш калон ай. Размери телефон, агар касе ки дар даст телефон дошта бошад, агар A12 дошта бошад, ай A12 калон ай. Агар Redmi A12 дошта бошад, Redmi 12. Redmi 12 баробари телефони Redmi 12 ёки размераш баробари iPhone ай. Ба фикрам хато накунам. Да, даже iPhone 15 Pro Max калон ай. Ина хатон десе. Даже iPhone 15 Pro Max телефон калон ай. Размери телефон калон ай. Уже алка касе ки телефони майда удобни кофтан хоен, у хел телефон дига намеёбен. Ҳозир ҳамаи телефонҳо размери экраношон i6.5, i6 боло ай уже алка. Ягон телефон 6.5 буд, 6.4 буд. Ҳоз дига нест. Даже ай соли 2024 ҳозир ман ягон телефон надидам ки экранаш 6.5 бошад. Минимум 6.6 боло ай. Ва инам бошад размери экранаш, гуфти гапо ай дигаро фарқ накунем гуфта, размери экранаш калон карда буд, 6.71. Дига чӣ гуфтам мумкин? Телефон ду намуд оперативни памяти қати биромадаги ай, 3.64 га ва 4.128 га. Ба иншонда Ryzen сам минимум $10 ай. Агар ба рубл ҳисоб кунем 1000 рубл ай. Ба сомони 100 сом. Ха бисёр нестай, лучший вариант гуфти гапо 128 харидорӣ кунед нахсарай. Ва как всегда мо анъанара ай даст надода гапто мезанем ки агар ки 64 харидорӣ кунед 6000 рубл ай, памяти 64. Агар 128 харидорӣ кунед, нархи ваш бошад 7500 рубл ай ба рубл. Ва агар ки дар Москва як дона шаурма 200 рубл бошад, 64 баробар будаст ба 32 дона шаурма ва 128 бошад баробар будаст ба 37 дона шаурма. Яъне ки ба 32 дона шаурма метавонед ки соҳиби як тамхел телефон шавед. Хитон хай боисо ки хушуртар бидонен, ку шумо нависен ки шаурма дар райони шумо чанд сомон ай ва ба пули чанд дона шаурма шумо соҳиби як тамхел телефон шуда метавонистен. Дӯстони азиз, фикротон дар комментария нависен ва ҳатман комментарияи шумо сабаб мешавад ки ин видеоро бисёртар одам бинанд ва видеоро бошад ба дӯстонтон поделиса кунед, касоне ки мисол мехоҳанд ки телефонои буҷетни харидорӣ кунанд. Ва ин телефон бошад яке аз телефонои буҷетли дар соли 2024 ба ҳисоб меравад. Агар ки харидорӣ кардан хоҳем, медонед албатта як ҷо харидорӣ ки магазини Realfon ҳамавақт телефонои реалниро барои шумо пешниҳод мекунад. Рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран. Магазин бошад дар шаҳри Москва, метро Бутырский, торговый центр Зелёний. Графики кори ҳамарӯза аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара. Худтон эҳтиёт кунед. То дидор. Бо шумо буд Умедҷон Алиев.